Ака Нурулло Алиев ба пеш. Ҳадияи Яздон биҳишти мо ватан, ватан. Шаҳ китоби сарнавишти мо ватан, ватан. Ҳадияи Яздон биҳишти мо ватан, ватан. Шаҳ китоби сарнавишти мо ватан, ватан. Чист истиқлол иззат доштан, бар диёри худ муҳаббат доштан. Чист истиқлол иззат доштан, бар диёри худ муҳаббат доштан. Дар замини шӯҳрати озодагон, дар замини шӯҳрати озодагон, донаи меҳру садоқат коштан. Ака Нурулло Алиев, табрик. Хуш омадан ба ватан. Тоҷикистон ба пеш. Ҳадияи Яздон биҳишти мо ватан, ватан. Шаҳ китоби сарнавишти мо ватан, ватан. Ишқи ту дар хуни мо, дар ҷони мост. Ишқи ту дар шаҳраги имони мост. Офтоби ишқи оташбори ту, ҷавҳари оинаи ирфони мост. Ҳадияи Яздон, ҳадияи Яздон биҳишти мо ватан, ватан. Шаҳ китоби сарнавишти мо ватан, ватан. Дарди олам сози ишқи ҷовидон, дарди воло, дарди зебои ватан, дарди ширин, дарди миллат офарин. Салом алейкум, аввало шуморо хуш омадед мегӯем ба ватан ва баромадан ба UFC муборак бошад. Хуб, дар бораи рақобате ки анҷом додед мегуфтед, вазни худро тағйир додан ва умуман дар вазни нав баромад кардан бароятон мушкил набуд? Ва алейкум салом. Не, орзуи ман буд, орзуи ҳама ҳамватанони ман, орзуи Тоҷикистон буд, ки як боеци мо дар UFC иштирок кунанд. Худованд ҳам чиза ба мо чӣ кард. Хеле вазн бисёр партем, лекин би вазнам кардем, боям бридем, контракта гирифтем. Ина иншоалло бо бои оянда кӯшиш мекунем, ки хел бо пирӯзӣ кунем. Нахустин набарди шумо дар UFC кай мешавад? Нахустин набард моҳои ноябр, декабр. Ба мардуми Тоҷикистон ҳазор раҳмат барои дастгириҳо. Даже президенти UFC Дана Вайт сахт дар ҳаяҷон шуд, ки хел пазирои мухлис бисёр аз Тоҷикистон, бисёрш намешинохтанд Тоҷикистона. Мо чӣ кардем, ки ҳастам хали давлат, ҳастам хали боецое, ки конкурировать карда метавонанд ба американцо, ба ҳама кишварҳои дунё. Ба варзишгаро ман мегӯм, ки бовар кунанд аввалш дар худшон ва дар тамрини худшон. Тамрини сахт ба урусӣ плод мегӯянд, чӣ мегӯянд? Решаи худша мета. Тамрини сахт мақсад меваи худша мета. Ҳама вақт бояд не только ма, мисол ма кардам, бояд як кас дига кунам, хеам хеам хе бояд мо Тоҷикистона Дар арсаи байналмилалӣ номша бардорем, ки дар ӯ тарафи дунёрам бишиносанд.